дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. анҷоми як моҳи даъвати навазкорон ба артиши тоҷикистон. шарҳи иҷрои нақша. сармо наздик. бунёди хона барои зарардидаҳо дар марз дар чӣ ҳол аст? фоҷиа дар хистеварс. ҳалокати ду коргари кироя зери девори бетонӣ. нархи сӯзишворӣ дар шимоли тоҷикистон боло рафт. пешгӯии обу ҳавошиносон. нақшаи даъвати тирамоҳии навазкорон ба артиши тоҷикистон дар моҳи аввал, яъне моҳи октябр 70% иҷро шудааст. дар ин бора вазорати мудофиаи тоҷикистон хабар дода афзуд, гусели навазкорон дар шаҳру навоҳии мамлакат идома дорад. иҷроиши нақшаи даъвати ҷавонон дар пойтахти тоҷикистон таи як моҳ 80% арзёбӣ шудааст. аз байни 4 навоҳии пойтахт аввалин шуда ноҳияи Исмоили Сомонӣ аллакай нақшаи пешбинишударо пурра ба анҷом расонида. иҷрои нақша дар шаҳри Душанбе бошад дар давоми як моҳ наздики 80%-ро ташкил медиҳад, омадааст дар иттилоия. аз маҷмӯи 13 шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ қисми зиёдашон нишондоди пешбинишударо аллакай дар 10 рӯзаи аввали даъват иҷро намуда. иҷроиши нақша дар маҷмӯъ дар ноҳияҳои тобеи марказ 77% аст, хабар медиҳад вазорати дифоъ. масъулини комиссияҳои даъвати шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон иҷрои нақшаро дар самти даъвату гусели ҷавонписарон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ дар давоми як моҳ, яъне моҳи октябри соли ҷорӣ ба 70% баробар намуданд. дар вилояти Суғд иҷрои нақшаи даъвати тирамоҳии навазкорон ба 60% баробар шудааст. шаҳру навоҳии вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон чун анъана дар рӯзҳои аввали даъват нақшаро пурра иҷро кард. вазорати мудофиа мегӯяд барои даъвату гусели шаҳрвандони ҷинси мардӣ аз 18 то 27 сола ба хизмати ҳарбӣ агарчи 2 моҳ пешбинӣ гардида бошад ҳам бисёре аз шаҳру навоҳии мамлакат нақшаро пеш аз муҳлат иҷро мекунанд. сохтмони манзилҳое ки дар натиҷаи муноқишаи мусаллаҳонаи марзӣ дар ҷамоатҳои Чоркӯҳ, Сурх, Чилгазӣ ва Лакони шаҳри Исфара тахриб шуда буданд рӯзҳои наздик анҷом меёбад. дар ин бора мудири идораи сохтмони ҳукумати вилояти Суғд ва ҳамчунин муовини сардори Ситоди бартарафкунии паёмадҳои муноқишаи марзӣ дар шаҳри Исфара ба Спутник Тоҷикистон иттилоъ дод. ба гуфтаи манбаъ, корҳои сохтмонӣ беш аз 20 манзили истиқоматӣ ки аз сифр шурӯъ шуда буд то 80% ба анҷом расонида шудааст. сохтмончиҳо ҳоло ба рангуборкунӣ дар ин иншоот машғул ҳастанд. рӯзҳои наздик ҳамаи корҳо ба иҷро расонида шуда, ин хонаҳо ба соҳибонашон супорида хоҳанд шуд, афзудааст Муҳаммадзода. ӯ гуфт масолиҳи зарурӣ пурра дастрас мебошанд. дар ҳамин ҳол манбаъ аз ҳукумати ноҳияи Бобуҷон Ғафуров низ ба Спутник Тоҷикистон гуфт, ки корҳои сохтмонӣ дар ҳудуди ҷамоати Овчи Қалъача бо марҳум идома дорад. ду сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зери девори бетонӣ мондаву ба ҳалокат расиданд. бинобар иттилои дафтари матбуоти Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи кишвар, ҳодиса санаи 31 октябр ҳангоми кор дар як бинои хароба рух додааст. ҳалокшудагони сокинони кӯчаи ба номи Додо Зокирови ҷамоати деҳоти Хистеварс буда, яке 43 сола ва дуюми 35 сол доштааст. гуфта мешавад, ки иншооти бекорхобидае ки ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Асрор мансуб буда, қаблан корхонаи тавлиди равған буд, фавтидагон чун коргари кироя дар он ҷо кор мекарданд. ҳангоми вайрон намудани қисмати иншооти ёдшуда, ҳарду зери бетонпораҳо монда ба ҳалокат расиданд, афзудааст манбаъ. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мегӯяд, бо дарёфти хабари мазкур дастаи имдодгарон дар вилояти Суғд ба ҷои ҳодиса расида, ҷасадҳоро аз зери ғарами бетон берун оварда ба мақомоти дахлдор супориданд. сабаби ин ҳодиса дақиқ маълум нест, вале ба эҳтимоли зиёд риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми иҷрои кор боиси марги онҳо шуда бошад. дар вилояти Суғд арзиши гази моеъ боло рафт. ҳамакнун дар маркази шимоли кишвар 1 литр сӯзишвориро 20-30 дирам гаронтар мефурӯшанд. ба ҳолати 1 ноябр дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории маркази маъмурии вилояти Суғд 1 литр гази моеъ бо қимати 6.30-6.50 сомон дирам ба фурӯш меравад. қобили зикр аст, ки арзиши сӯзишвории кабуд 2 рӯз пеш 6.10 дирамро ташкил медод. нархи бензин ба таври зерин тақсим карда мешавад. АИ 92 9.30 дирам, АИ 95 10 сомонӣ. сокинони вилояти Суғд метавонанд сӯзишвории дизелиро бо қимати 12.50 дирам харидорӣ кунанд. кормандони нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ бар ин назаранд, ки афзоиши қимати гази моеъ ба ҳаҷми харидорӣ ва интиқоли маводи сӯхт ба кишвар рабт дорад.
масъалаи нарасидани гази моеъро яке аз мудирони нуқтаҳои фурӯши сӯзишворию равғанҳои молиданӣ изҳор дошт. Ба гуфтаи яке аз мудирони нуқтаҳои фурӯши маводи сӯзишворӣ, аксари ширкатҳои яклухтфурӯшӣ ба далели кам будани арзиши зиёновар аз интиқоли гази моеъ ба ширкатҳои чакана даст кашиданд. рӯзҳои наздик дар тоҷикистон ҳавои ноустувор пешгӯӣ карда мешавад. Дар ин бора дафтари матбуоти Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании кишвар хабар медиҳад. аз санаи 2 то 5 ноябри соли равон дар ҷумҳурӣ ҳавои ноустувор идома ёфта, дар водиҳо борон меборад ва дар як қатор ноҳияҳои доманакӯҳ ва кӯҳӣ боришоти пуршиддат дар назар аст. гуфта мешавад дар изҳороти ин ниҳод. дар ин рӯзҳо дар як қатор ноҳияҳои кӯҳӣ ва доманакӯҳҳо низ омадани сел эҳтимол дорад. сокинони вилоятҳои Хатлон, Суғд, инчунин ноҳияҳои тобии марказ ва ғарби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бояд эҳтиёткор бошанд. наҷотдиҳандагон ҳушдор медиҳанд, ки санаҳои 2 ва 3 ноябр бар асари боришоти шадид якбора боло рафтани сатҳи оби рӯдхонаҳое, ки аз нишебиҳои ҷанубии қаторкӯҳҳои Ҳисор, дарёҳои Ёхсу ва Қизилсӯ ҷорӣ мешаванд, дар назар аст. дар робита ба ин Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз шаҳрвандон даъват мекунад, ки эҳтиёткор бошанд. наҷотдиҳандагон ҳушдор медиҳанд, ки афзоиши садамаҳои нақлиётӣ дар шоҳроҳҳо, бахусус дар доманакӯҳҳо ва қитъаҳои кӯҳии роҳҳо, зери об мондани маҳаллаҳои аҳолинишин ва қитъаҳои алоҳидаи роҳҳо аз оби борон имконпазир аст. илова бар ин Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ҳушдор медиҳад, ки ҳавои номусоид метавонад боиси осеб дидани ноқилҳои барқ, шикасти дарахтон, осеб дидани боми хонаҳо, лавҳаҳои таблиғотӣ гардад. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.